اقتصادی، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон назоратон мегардон. имрӯз дар барнома дастгирии соҳибкорӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳ дар тоҷикистон 240 номгӯи кафолат ва имтиёзҳои андозию гумрукӣ ба соҳибкорону сармоягузорон пешниҳод гардидааст. вусъати корҳои ободонӣ дар гӯшаву канори кишвар бозгӯи талошҳои пайваста барои таъмини зиндагии шоистаи мардум. фуруғи субҳидоноӣ китоб аст. сабқати 434 довталаб дар даври ниҳоӣ. чорабиниҳои мақсаднок дар соҳаи энергетика. ҳадаф истифодаи самараноки нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат. нишонаи фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандӣ ҳар як сокини мамлакат мебошад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани фазои сармоягузориву соҳибкорӣ як зумра имтиёзҳоро фароҳам овардааст. то соли 2030 якчанд нишондиҳандаҳои мақсаднок бо такя ба рушди бахши хусусӣ ва соҳибкорӣ муайян гардиданд ки дар заминаи он маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ боз ҳам афзоиш меёбад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. 110 номгӯи имтиёз барои фаъолияти соҳибкории сесолӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати пешбурди фаъолияти соҳибкорию сармоягузорӣ ва ҳарчи бештар истеҳсол намудани маҳсулоти басодирот нигаронидашуда пайваста чораҷӯӣ менамояд. дар ҷумҳурӣ бо мақсади расидан ба ин авлавият якчанд имтиёзу сабукиҳо пешбинӣ гардиданд. дар маҷмӯъ ҳоло барои фаъолияти соҳибкорӣ махсусан соҳибкории истеҳсолӣ қариб 110 номгӯи имтиёзҳо пешбинӣ шудаанд. дар тоҷикистон аз тариқи равзанаи ягона ба ҳолати 1 октябри соли 2025 377129 субъекти хоҷагидор фаъолият дорад ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 15330 субъект ё 4.2% зиёд мебошад. самтҳое ки бевосита дар маҷмӯъ метавонад ки ба рушди иқтисоди миллӣ як такони ҷиддӣ бахшад ва фаъол созад. албатта ин соҳибкории истеҳсолӣ аст, новобаста аз он ки дар кадом соҳа ин соҳибкории истеҳсолӣ ташкил карда мешавад. хоҳ ин соҳибкории истеҳсолӣ дар соҳаи саноат бошад ё соҳаи кишоварзӣ бошад, ин ду соҳаи асосие мо дорем ки албатта айни замон барои рушди онҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон иқтидорҳои муайяне мавриди истифода қарор дода шуда истоданд ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ барои рушди соҳибкории истеҳсолӣ имтиёзҳои гуногуни ҳавасмандкунанда аз қабили имтиёзҳои андозӣ ҳангоми воридкунӣ дастгоҳу таҷҳизотҳое ки бевосита барои корхонаҳои истеҳсолӣ нигаронида шуданд баъзе имтиёзҳои муайянеро пешбинӣ намудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ ки сарчашмаи ташкили ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ мебошад, чораҳои ташкиливу ҳуқуқиро амалӣ менамояд. ташаккули муҳити соҳибкорӣ имкон медиҳад ки рақобати озоди бозорӣ ба вуҷуд ояд ва воридоти андозҳо таъмин карда шавад.
дар натиҷаи тадбирҳои амалӣ гардида шумораи субъектҳои соҳибкорӣ дар 7 соли охир аз 62 000 ба зиёда аз 350 000 баробар гардид. дар ин давра аз ҷониби соҳибкорони мамлакат беш аз 2000 корхонаю коргоҳи истеҳсолӣ бо 21 000 ҷойи кор, 1380 иншооти соҳаи маориф, 1213 муассисаи тандурустӣ, 11 километр роҳ ва 461 пул бунёду навсозӣ карда шуд. ҳангоми ворид кардани технологияи инноватсионӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардидааст, ки корхонаҳо ё субъектҳои соҳибкорие ки технологияҳои муосири инноватсионӣ ворид мекунанд, аз ҳамон боҷҳои пардохтии гумрукӣ озод карда мешаванд ва дар баробари он корхонаҳои навтаъсисе ки барои коркарди аввалияи нахи пахта машғул мешаванд, яъне ки нахи пахтаро ба ришта, ба ҳар гуна матоъ ва маводҳои истифодашаванда табдил медиҳанд ва онҳо низ дар ибтидои ба фаъолият шурӯъ кардан имтиёзҳои андозӣ пешбинӣ шудааст. то соли 2030 якчанд нишондиҳандаҳои мақсаднок бо такя ба рушди бахши хусусӣ ва соҳибкорӣ муайян гардиданд, ки дар замини он беш аз 3 баробар афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, тавсеаи диверсификатсияи иқтисодиёти миллӣ, беш аз 2 баробар коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва то 50% баланд бардоштани ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ дар назар дошта шудааст. марҳилаи нави муносибатҳои тоҷикистону эрон бо навгониҳои соҳавӣ ва таҳкими робитаҳои гуногунҷанба арзёбӣ мегардад. дар заминаи ҳамкориҳои бо барори ду давлати дӯсту бародар парвозҳои мустақим дар самти Машҳад, Душанбе, Машҳад оғоз гардид, ки мусофирон дар як ҳафта 2 маротиба метавонанд тавассути ин хатсайр сафарҳо анҷом диҳанд. матлаби бештар дар гузориши ҳамкоронамон. нахустин парвози ҳавоӣ дар хатсайри Машҳад Душанбе Машҳад, ки дар заминаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии исломии Эрон анҷом дода мешавад. аз ин ба баъд тавассути ҳамин хатсайр, яъне Машҳад Душанбе Машҳад, мусофирон метавонанд рӯзҳои душанбе, панҷшанбе ба ҷумҳурии исломии Эрон ва аз ҷумҳурии исломии Эрон ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар анҷом диҳанд. ин қадамҳои устувор дар роҳи таҳкими муносибатҳои ҳамаҷонибаи Тоҷикистону Эрон мебошад. имрӯз парвозҳои мустақим дар самти Машҳад, Душанбе, Машҳад оғоз гардид. парвозҳо дар ин хатсайр ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе анҷом дода мешаванд. оғози парвозҳо дар ин масир дар доираи таҳкими ҳамкориҳои авиатсионӣ байни Тоҷикистон ва Эрон ба роҳ монда шудааст. парвозҳои мунтазам дар самти Машҳад, Душанбе, Машҳад аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Raymond Airlines анҷом дода мешаванд. ба иттилои агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷуғрофияи парвозҳо рӯз аз рӯз зиёд гардида истодааст. ҳамчунин бо мақсади ҷалби бештари сайёҳон ба мамлакат, муаррифии имконияту зарфиятҳои сайёҳии ҷумҳурӣ ва таъриху фарҳанги бои мардуми тоҷик ба ҷаҳониён нақша аст, ки то ҷашни байналмилалии Наврӯз хатсайрҳои ҳавоӣ бо дигар давлатҳо, аз ҷумла байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон боз ҳам зиёдтар карда шаванд. бояд иброз намуд, ки дар доираи татбиқи сиёсати осмони кушод, ки мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мегардад, барои тамоми намуди хизматрасониҳо фурудгоҳҳои байналмилалии кишвар ба андозаи 40% тахфиф пешбинӣ шудааст. ин иқдом бо мақсади ҷалби ширкатҳои байналмилалии ҳавопаймоӣ ва рушди минбаъдаи ҳамкории авиатсионӣ роҳандозӣ гардидааст. хотиррасон мешавем, ки то ин муддат байни ду мамлакат аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва аз ҷониби ҷумҳурии исломии Эрон ширкати ҳавопаймоии Worish Airlines парвозҳоро анҷом медоданд. мавриди тазаккур аст, ки дар идомаи ҳамкории судман аз 28 ноябри соли 2025 оғози парвозҳои чартерии ширкати ҳавопаймоии Kish Airlines дар хатсайри Kish Душанбе Kish ба нақша гирифта шудааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар давоми 4 соли охир дар шаҳри Хуҷанд баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ бештар аз 1000 иншооти гуногун ба истифода дода шуда, нақшаи корҳои созандагӣ пурра иҷро гардидааст. имрӯзҳо азму талоши мақомоти давлатӣ ва соҳибкорон ба он равона шудааст, ки то моҳи сентябри соли 2026 сохтмони боз 200 иншооти дигар бо сатҳу сифати баланд амалӣ шавад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо.
дар замони соҳибистиқлолӣ маркази маъмурии вилояти суғд шаҳри хуҷанд бо иқдому ташаббусҳои созандаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ободу зебо шуда дар баробари бунёди ҳазорҳо иншооти гуногун гулгашту хиёбонҳо бо тарҳу намои ҷолиб таҳия гардиданд. ҳарчанд фасли тирамоҳ аст ва зимистон ҳам фаро мерасад, вале кӯчаю хиёбонҳои шаҳри хуҷанд гулпӯш аст. интихоби композитсия ва дизайни ҷолиб дар вақти гулшинонӣ гулгаштҳои шаҳри хуҷанд ба мисли қолини пурнақшу нигорест ки бо диди хос ва маҳорати баланди зебои парастӣ таҳия шудааст. дар ин шабу рӯз кӯчаю хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳр бо зиёда аз 1 миллион гулҳои гуногун оро ёфта, парвариш, обёрӣ ва нигоҳубини он тибқи талабот идома дорад. раванди созандагии ободонӣ дар шаҳри хуҷанд рӯз то рӯз тақвият меёбад. дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ки аз соли 2022 оғоз гардид, дар шаҳр бо саҳми мақомоти давлатии соҳибкорон ва аҳолии созандаю бунёдкор 1055 иншооти гуногун сохта ба истифода дода шуд. ин нишондиҳанда иҷрои 111% нақшаро бозгӯӣ мекунад. дар ин давра дар баробари корхонаҳои хурду бузурги саноатии мактабу кӯдакистонҳо, дармонгоҳҳои замонавӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, бунёди иншооти фарҳангию фароғатӣ ва солимгардонӣ низ амалӣ карда шуд. далели ин гуфтаҳо дар масофаи бештар аз 3 километр бунёд шудани ҷой барои тарбияи ҷисмонӣ, хоса амали пиёдагардии дучархаронӣ, обу тоби бадан ба воситаи таҷҳизоти муосир дар соҳили рости дарёи Сир ба ҳисоб меравад. ҳамарӯза дар чунин макон ки дорои шароити зарурӣ аст, садҳо нафар сокинон аз хурд то бузург ва меҳмонони шаҳри хуҷанд дар фазои кушод ба обу тоби бадан машғул мешаванд. дар ин мавзеъ на танҳо варзишгарон бо гузарондани машқҳои варзишии худ, балки сокинони шаҳри хуҷанд ҳам барои обутоб додани бадани худ машғул мешаванд. албатта таҷҳизотҳо ҳам насб шудааст. ҳамарӯза аз ин таҷҳизотҳо ҳам варзишгарон ва ҳам сокинони шаҳри хуҷанд ва меҳмонон истифода мебаранд. иқдоми дигаре ки давоми солҳои охир аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри хуҷанд бо мақсади фароҳам овардани шароит барои сокинон, хоса насли солор амалӣ карда шуд, ин бунёди чойхонаҳои миллӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишин мебошад. чойхонадорӣ дар шаҳри хуҷанд анъанаи дерина аст. ҳоло дар шаҳр 10 чойхонаи миллӣ ки дорои шароити зарурӣ аст, фаъолият дорад. дар чунин иншооти фарҳангию фароғатӣ насли калонсоли маҳаллаҳо фориғ аз кор бо ташкили маҳфилҳои адабӣ, бозии шоҳмоту шашка ва дигар чорабиниҳои маърифатӣ вақти худро хушу хотирмон сипарӣ менамоянд. шаҳри хуҷанд ҳамеша бо осори бостонии худ диққати сайёҳони дохилию хориҷиро ҷалб намудааст. ҳоло дар шаҳр барои қабули сайёҳон 16 меҳмонхонаи замонавӣ ва зиёда аз 20 нуқтаи фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ фаъолият доранд. тибқи маълумоти оморӣ дар давоми 10 моҳи соли равон ба шаҳри хуҷанд зиёда аз 50 000 нафар сайёҳони дохилию хориҷӣ ташриф оварда бо мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ шинос гардидаанд. абдуваҳоби абдусаттор, дилшод юсуфӣ, шаҳри хуҷанд, ахбор. дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ корҳои ободонию созандагӣ рӯ ба густариш дошта, дар шаҳраки Меҳрон сохтмони як қатор иншооти муҳим бо суръат идома дорад. ин иқдомҳо барои таҳкими рушди иҷтимоиву иқтисодии минтақа заминаи боэътимод фароҳам меоранд. гузориш дар ин хусус. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию созандагӣ дар тамоми гӯшаву канори кишвар вусъати тоза гирифтаанд. ин шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба майдони бузурги бунёдкорӣ табдил ёфта, бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва дастгирии мардуми заҳматдӯст садҳо иншооти иҷтимоӣ, таълимӣ ва маъмурӣ бунёд мегарданд. яке аз минтақаҳое ки дар солҳои охир симои нав гирифта истодаанд, ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ мебошад. дар маркази ноҳия, шаҳраки Меҳрон, корҳои сохтмонӣ як қатор иншооти муҳими маъмурӣ ва иҷтимоӣ идома доранд. бо татбиқи барномаҳои давлатӣ ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳрак бунёди бинои прокуратураи ноҳия, бинои шуъбаи агентии меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, иншооти соҳаҳои маориф ва томактабӣ, инчунин бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи пасти ғав бо маром ҷараён доранд. ҳамзамон дар маркази маъмурии ноҳия, шаҳраки Меҳрон низ як қатор иншооти нави маъмурӣ ва иҷтимоӣ бунёд мегарданд.
аз ҷумла сохтмони биноҳои раёсати молия, идораи кумитаи замин, маркази таълимии калонсолон ва шуғли аҳолӣ, хобгоҳҳои панҷошиёнаи хизматчиёни давлатӣ ва прокуратураи ноҳия бо истифода аз ҳавои мусоид бо маром идома дошта, қарор аст ки дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гиранд. Бинои нави прокуратураи ноҳияи Кӯҳистони Мазчо бо тарҳи муосир сохта шуда аз 3 ошона иборат хоҳад буд. дар он утоқҳои кории барҳаво, толори маҷлис ва тамоми шароити зарурӣ барои фаъолияти самараноки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фароҳам меояд. ҳамзамон сохтмони бинои шӯъбаи шуғли аҳолӣ ва маркази таълимии калонсолон низ идома доранд. пас аз ба истифода дода шудани ин иншоот имкониятҳо фароҳам барои омӯзиши касбу ҳунар, дӯзандагӣ, насоҷӣ ва дигар ихтисосҳо фароҳам мегардад. ин иқдом ба баланд бардоштани сатҳи шуғли занону ҷавонон дар минтақа мусоидат хоҳад кард. бо татбиқи сиёсати ободкоронаи пешвои миллат ва заҳмати мардуми ободкору созандаи ноҳияи Кӯҳистони Мазчо чунин рӯйдодҳои созанда боз ҳам вусъат хоҳад гирифт. аз Сомиддин Ғиёсзода, ноҳияи Кӯҳистони Мазчо, ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои асфалтпӯшкунии роҳи нақлиётии аҳамияти маҳаллидоштаи масири дашти Язгулом, деҳаи Будун дар ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо суръат идома дорад. ин иқдом дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида дар маҷмӯъ 16 километр роҳ асфалтпӯш хоҳад шуд. гузориш дар ин хусус. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати мамлакат баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ба бунёди роҳу пулҳо ва нақбу долонҳо аз ҷониби давлату ҳукумати мамлакат татбирҳои амалӣ рӯй кор оварда мешаванд. дар баробари дигар корҳои ободониву созандагӣ дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон айни замон асфалтпӯш намудани 16 километр роҳи автомобилгарди масири дашти Язгулом, деҳаи Будуни ноҳияи Ванҷ ҷараён дорад. анҷоми корҳоро дар ин самт ширкати China Road and Bridge Корпорейшни ҷумҳурии халқии Хитой ба ҳуда гирифтааст. кор дар ин мавзеъ бо суръати баланд ва бо ҷалби техникаи пуриқтидор ба роҳ монда шудааст. ният аст ки ин масири роҳ то охири соли равон бо сатҳу сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. сокинон аз он изҳори қаноатмандӣ мекунанд ки давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба ин гӯшаи диёр таваҷҷӯҳи беше равона гардида корҳои ободонӣ рӯз ба рӯз вусъати тоза касб менамоянд. ҷамоати деҳоти Язгулом яке аз гӯшаҳои дурдасти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад ва бояд иқрор шуд ки имрӯзҳо дар ҷамоати деҳоти Язгулом дар ҳаёти иҷтимоӣ табаддулоти хеле зиёд ба чашм мерасад. мо ба чашми сар имрӯз дида истодем ки дар як гӯшаи дурдаст бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат дар ҷамоати Язгулом дар масофаи 16 километр роҳ мунфарш карда истодааст ва сокинони ҷамоати деҳоти Язгулом аз даврони истиқлол шукрона мекунанд ва аз ҳаёти ширин ва обод ҳамеша шукргузоранд. пурра асфалтпӯш гардидани ин масири роҳ як қадами устувори дигаре хоҳад шуд дар роҳи амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани кишвар. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Ванҷ, ахбор. дар ноҳияи Рашт пули мошингузар ки соли ҷорӣ бар асари офати табиӣ пурра хароб шуда буд, пас аз корҳои сохтмонӣ дубора навсозӣ гардида ба истифода дода шуд. ин иншоот ба таъмин шудани ҳаракати мунтазами нақлиёт мусоидат менамояд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. пули болои дарёи Кафтархона асосан дар роҳи мошингарди Рашт кони ангиш ҷойгир буда, он барои таъмини ҳаракати мутаддили нақлиёт хизмат мерасонад. зеро тариқи ин роҳ ҳамасола аз кони Камароб ба ноҳияҳои минтақа сӯзишворӣ кашонида мешавад то эҳтиёҷоти аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо барои давраи зимистон бо ангишти хушсифат
қонеъ гардонида шавад. Кони ангишти камароби ноҳияи Ражд аз сатҳи баҳр дар баландии 3600 метр ҷойгир буда. Масофаи роҳи мошингард аз шаҳраки Ғарм то манбаи истихроҷи ангишт беш аз 86 километрро ташкил намуда, фаъолияти корхона то андозае аз мусоид омадани боду ҳаво низ вобастагӣ дошта. Фаъолияти ин манбаи ангишт асосан мавсимӣ мебошад. роҳи мошингард то манбаи ангишт ҳамасола бар асари фаромадани тарма ва зиёд шудани сатҳи дарёи Камаробу Сорбоғ шурӯъ аз километри 19 ба таъмиру барқарорсозӣ эҳтиёҷ дорад. дарозии пули бунёдшудаи болои дарё 20 метр ва паҳнояш 4 метрро ташкил медиҳад. Акнун аз болои ин пул мошинҳои пурбор то вазни 100 тонна бе ягон мушкилӣ рафтуомад мекунанд, ки то ин давра нақлиёт асосан тариқи роҳи таворавӣ ҳаракат мекард. ба гуфти масъулони корхона ба истифода додани пули мошингузари болои дарёи Кафтархона имкон медиҳад, ки ҳаракати мӯътадили нақлиёти боркашон пурра таъмин гардад. коргарон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда истихроҷи ангишро зиёд намоянд, зеро фаро расидани сардиҳо дар минтақаҳои баландкӯҳ метавонад боиси қатъ шудани истихроҷи ангишт гардад, чунки аллакай дар манбаи ангишт бештари рӯзҳои боришоти барф ба назар мерасад. дар шаҳри Ҳисор ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома доранд. дар доираи ин иқдом сокинон баҳри сарсабзиву ободии маҳалли зисти худ саҳми арзандаи худро мегузоранд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо ташаббуси сокинон ва соҳибкорони саховатпешаи шаҳри Ҳисор зиёда аз 6 километр роҳи деҳаи гачаки ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри Ҳисор мунфарш гардид. роҳандозӣ гардидани ташаббуси сокинон дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шудааст. ҳами халқи гачак бо якҷоягӣ сарҷам шуда, ҳамашон сарҷам шуда пул ҷамъ карда, ман ҳамин роҳу ҳамин ободонӣ ҳамин қишлоқа ба дастаи худашон гирифта кор карда истодаам. аз ҳама кори савоб ин роҳсозӣ, копруксозӣ. чунин иқдоми некро сокинони деҳаи сурхакчашмаи ҷамоати деҳоти Мирзо Резои шаҳри Ҳисор низ ба роҳ монда беш аз 3 километр роҳи деҳаашонро мунфарш намуданд. ин ташаббус дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид, ки тамоми аҳли деҳа аз ин иқдом шоду қаноатманд шуданд. мардуми деҳаи сурхакчашмаи поён иқдом гирифтанд, ки роҳи марказӣ ва аз он ҷумла ду тарафи деҳая асфалтпӯш намуда барои фарзандон, барои ояндаи дурахшони онҳо тӯҳфа кунанд. дар маҷмӯъ сокинони шаҳри Ҳисор бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар чунин корҳои некро роҳандозӣ карда барои ободии маҳалли зисти хеш минбаъд низ саҳми арзандаи худро мегузоранд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти ахбор. дар ноҳияи Рӯдакӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бинои дуошёнаи муассисаи таълимӣ ба истифода дода шуд. дар муассисаи Навбунёд дар як баст 400 хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешавад. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Рӯдакӣ бунёди муассисаҳои таълимӣ дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шуда истодааст, то ин ки шароити таҳсили хонандагон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. зеро солҳо боз дар баъзи деҳот бо зиёд шудани шумораи хонандагон, нарасидани ҷойи нишаст ва кабинетҳои фанӣ ба пешрафти таълиму тарбияи насли наврас то андозае мушкилӣ эҷод мекард. ин аст ки барои рафъи мушкилот сохтмони муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва дигар инфраструктури зарурӣ идома дорад, ки ҳадафи асосӣ фароҳам овардани шароити зарурӣ барои таҳсили хонандагон мебошад. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Зайнаободи ноҳияи Рӯдакӣ бо иқдоми аҳолии деҳаи Шараф бинои синфхонаҳои иловагӣ дар назди мактаби миёнаи умумии рақами 14 бо мақсади бартараф намудани норасогии ҷойи нишаст аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ ва саҳми аҳолӣ барои 400 нафар хонанда бинои нави таълимӣ ба истифода дода шуд. дар муассисаи таълимии рақами 14 зиёда аз 1900 хонанда таҳсил менамояд, ки албатта мушкили ҷои норасоӣ ҷои нишаст доштем.
бо ифтитоҳи бинои нави муассисаҳои таълимӣ ин мушкилӣ бартараф гардид. мо омӯзгорон миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва қавл медиҳем ки шогирдони хуб тарбия карда ба воя мерасонем. корҳои сохтмонӣ дар иншооти таълимӣ қариб дар муддати 2 солбоз ҷараён дошта. То ин давра ҳамаи корҳои дар лоиҳа пешбинишуда дар муҳлати муайяншуда ва бо сифати баланд ба анҷом расонда шуд. дар расми ифтитоҳи иншоот намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва падару модарон ширкат доштанд. зимни бозиди гурӯҳи корӣ аз симхонаҳои кушоду бар ҳаво ба сифати корҳои анҷомдодаи сохтмончиён баҳои баланд дода, бо хонандагон дар бораи пешрафти таълиму тарбия баланд бардоштани сифати дониш суҳбат карданд. гуфта шуд ки барои таҳсили хонандагон тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё гардида, акнун омӯзгорону хонандагонро зарур аст ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҷиддуҷаҳд намоянд, то дар оянда бо аз худ кардани барномаҳои таълимӣ соҳиби касбу ҳунар шуда ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намоянд. кишоварзони ноҳияи Дарвоз аз истифодаи самарабахши ҳар қида замини корами обӣ ва истеҳсоли меваҳои шаҳдбори кӯҳистон ба таври кофӣ анвои ғизоиро барои фасли зимистону баҳор захира намуда, аз самари меҳнат зиндагии ободу осуда доранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар ноҳияи Дарвоз 890 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият доранд ки ба саҳмдорони онҳо майдони 1613 гектар заминҳои корам вобаста карда шудааст. мардумони сарбаланди ин ноҳияи зебоманзар аслан ба боғдорию ғалакорӣ машғуланду аз ҳар каф хоки пурқимати кӯҳистон ҳосили босифати себу нок, анор ва анҷиру хурмо ҷамъоварӣ намуда аз ҳосили ранҷ ганҷ ба даст овардаю дар ободию пешрафти рӯзгор сарф мекунанд. боғдорӣ дар ин диёри кӯҳистон соҳаи сердаромаду сершуғл маҳсуб мешаваду сокинонаш сол аз сол майдони боғҳои мевадиҳандаро васеътар менамоянд. сол то сол майдони боғҳо зиёд карда шуда истодааст. тибқи нақша соли ҷорӣ дар майдони 6 гектар боғҳои нав бунёд карда шуд ва 1 гектар боғҳои кӯҳна аз нав барқарор карда шуд. албатта ин иқдома мардуму ва кишоварзони ноҳияи Дарвоз тасмим гирифтанд ки сол аз сол майдони боғҳоро зиёдтар кунанд ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёдтар кунанд, то ки талабот ба ин маҳсулотҳо дар бозори ҳам дохилӣ ва берун аз хориҷ талабот зиёдтар аст. фасли тирамоҳ сокинони кӯҳистон самари меҳнати худро ҷамъоварӣ намуда барои эҳтиёҷи аҳли оила захира ва боқимондаашро пешниҳоди харидор мегардонанд. ба ақидаи деҳқонони асил баъди боридани 1-2 борон меваи боғҳо боз ҳам ширинтар мешавад ва исботи инро дар таъму лаззати нотакрори нокусеби ин диёр дар асл ҳис кардем. дар ин ҷо боғдорон навъҳои себи хубонию самаренкаро барои зимистон захира намудаанд ки сифату лаззати хеле хубу харидору талабгори зиёд дорад. умуман майдони боғҳои ҳосилдиҳанда дар ноҳияи Дарвоз 147 гектарро ташкил медиҳаду хоҷагидорон барои боз ҳам васеъ намудани майдони боғҳо ва афзун намудани истеҳсоли меваҳои шаҳдбори кӯҳистон талоши бештар менамоянд. дар бозорҳои дохилӣ талабот ба меваҳои кӯҳистон зиёд асту соҳибкорон тавассути роҳҳои обод масъули меҳнати деҳқонро аз сари замин харидорӣ карда саривақту босифат ва беталаф ва нархи дастрас ба талабгорон мерасонанд. соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи Дарвоз яке аз соҳаҳои асосӣ ба ҳисоб раста. зиёда аз 80% мардум ба ин соҳа банд мебошад ки асосан дар соҳаи кишоварзӣ истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ чорводорӣ, боғдорӣ ва зироаткорӣ ба роҳ монда шудааст. маҳсулотҳои боғдорӣ ки дар ноҳияи Дарвоз истеҳсол мешавад бисёр талаботи зиёд дорад. аз ҷиҳати таъм, мазза ва аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошанд ки бисёртар барои ҳамун хотир мардум харидорӣ карда истоданд аз ҳам вилояти Суғд, ҳам аз вилояти Хатлон, ҳам ба тариқи хушк ва ҳам ба тариқи кор карда шуда, яъне хушк карда шуда харидорӣ карда мешаванд.
барои баландбардоштани масъулнокии бо хоху ҷагидорон тамоми чорабиниҳои агротехникаи парваришро ба ҷо оварда талош менамоянд ки дар оянда фаровонии бозору талаботи харидорро низ қонеъ созанд. дар нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвари дӯсту ҳамсоя Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон боғи рамзӣ бунёд мегардад ки нишонаи эҳтирому дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва талоши муштараки халқҳои минтақа барои сулҳ, субот ва шукуфоист. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар нуқтаи пайванди сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон назди стели дӯстӣ дар фазои ҳамбастагӣ ва дӯстии ҳамсоягӣ бо иштироки сарҳадбонони се давлат маросими ниҳолшинонӣ баргузор гардид. Ин иқдом ҳамчун рамзи сулҳу субот, дӯстии ҳамсоягон ва иродаи қавии мардуми се кишвар барои таҳкими ҳамкории судманд доир мегардад. Ниҳолҳои шинонидашуда баёнгари умед ба ояндаи сабз ва осоишта барои наслҳои имрӯз ва фардо мебошанд. ҳар як дарахте ки имрӯз дар ин ҷо шинонда мешавад, ин рамзи дӯстии халқҳоямон мебошад. ободу зебо нигоҳ доштани майдони назди ин муҷассамаи дӯстӣ на танҳо меҳру муҳаббат ба табиати диёр, балки ин садоқат ба ватан низ ҳаст. дар чорабинӣ намояндагони сохторҳои марбутаи сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Узбекистон ширкат варзида бо суханрониҳои самимӣ аҳамияти ин иқдомро таъкид намуданд. онҳо зикр карданд ки сарҳад на танҳо хати ҷуғрофӣ, балки пули дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ байни мардумони бародар мебошад. бояд гуфт ки муҳимияти ҳифз ва таҳкими ҳусни ҳамҷаворӣ ва робитаҳои мутақобилан судманди се кишвари ҳамсоя Тоҷикистону Узбекистон ва Қирғизистон ки дар асоси арзишҳои умумии рӯҳонӣ ва анъанаҳои ғании дӯстӣ бунёд ёфтанд ва эҳтироми мутақобила ки аз қаъри таърих реша мегиранд, зимни мулоқоти сарони давлатҳо хоса таъкид гардида буд. бо мақсади боз ҳам таҳким бахшидани дӯстӣ байни халқҳоямон, мо марзбонони се кишвар имрӯз ин ҷои муқаддасро обод карда истодаем. бигзор дӯстии мардуми се давлат абадӣ бошад. бо ҳамкорӣ ва дастгирии якдигар сарҳадбонони се кишвар дарахтонеро шинониданд ки ҳамчун рамзи оромӣ, эҳтиром ва дӯстии пойдор миёни давлатҳои ҳамсоя дар ин гӯшаи зебои сарзамини мо сабз хоҳанд шуд. дар анҷоми маросим иштирокчиён бо изҳори умед ба ояндаи равшан ва пойдории сулҳ таъкид намуданд ки чунин иқдомҳои муштарак ба таҳкими робитаҳои дӯстона ва ҳифзи фазои субот дар минтақа мусоидат хоҳанд кард. дӯстӣ мисли дарахт аст, ҳар қадар бештар онро об диҳем, ҳамон қадар реша медавонад ва сояи он васеъ мегардад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ ва истифодаи самараноки он як қатор тадбирҳои муҳимро амалӣ намуда истодааст. бо ҳамин мақсад кормандони прокуратураи шаҳру ноҳияҳои кишвар бо сокинон ва фаъолон суҳбату вохӯриҳо баргузор намуда ҷиҳати тарғиб ва ташвиқи истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом доданд. гузориш дар ин хусус. бо фаро расидани фаслҳои тирамоҳу зимистон талабот ба нерӯи барқ бештар мегардад. барои сарфаи он ва таъмини доимии сокинон бо барқ кадом корҳоро бояд ба анҷом расонид? вобаста ба ин мутахассиси соҳа чунин посух медиҳад. бояд ҳар оила, ташкилоту муассисаҳо, корхонаву коргоҳҳо ба сарфи назар аз шакли моликият низоми истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқро низ ва барои пешгирӣ кардани исрофкории он риоя намоянд. зеро ҳарчанд ки захираҳои имрӯзаи об дар мамлакат басанда аст, аммо дар фасли сармо зарурати маҳдудияти нерӯи барқ ба миён меояд. бояд гуфт ки самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти сарвақтии ҳаққи он ин нишонаи фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандӣ ҳар як сокини мамлакат мебошад. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ баробари дигар ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар меҳвари асосӣ қарор дорад. ворид гардидани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон низ маҳз ба ҳамин хотир равона карда шудааст. зеро дар натиҷаи амалӣ намудани қонуни мазкур риояи сарфакоронаи нерӯи барқ, истифодаи таҷҳизоти камасраф метавон ба сарфаи қувваи барқ мусоидат намояд.
барои кам кардани сарфи нерӯи барқ дар системаи имрӯзаи энергетикии тоҷикистон бояд чораҳои зеринро иҷро намуд. Истифодаи технологияи камасраф, системаи интеллектуалии идоракунии техникаи маишӣ, рӯи кор овардани манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва инчунин истифодаи марказҳои барқу гармидиҳӣ ва гармӣ мебошад, ки инҳо метавонанд боиси ҳалли ин мушкилот гарданд. ҳар як шаҳрванди мамлакатро зарур аст ки ҷиҳати самаранок ба кор бурдани нерӯи барқ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ равона карда ба ин васила ҳам дар баланд гардидани буҷаи хонаводагӣ ва ҳам дар ғанӣ намудани иқтисоди кишвар заминаи мусоид фароҳам намояд. дар вилояти суғд давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар бо бунёди хати барқи 500 киловолтии ҷануб-шимол, зеристгоҳи суғд 500, навсозии хати барқи 220 киловолтии айни Панҷакин, Гулистон Ашт, таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум, ташкилу навсозии зеристгоҳҳои тақсимоти барқ ва дигар тадбирҳо рушди соҳаҳо таъмин, тавлиди барқ ва таъмини аҳолӣ имкониятҳо беҳтар гардид. ин тадбир ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нав, бунёди шаҳракҳои Сайҳун, Баҳористон, Моҳпарӣ, Меҳробод ва таъмини маҳаллаҳои нави аҳолинишин, кору фаъолияти соҳаҳо, ободии шаҳру деҳот имконияти мусоид фароҳам овард. ва боз дар оянда нақшаҳо ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқии офтобӣ бо иқтидори 200 мегаватт дар вилояти суғд амалӣ мешавад, ки иқтидори соҳа афзоиш меёбад. تا اون دمی که برق استحصال می شود و به مشتریان دسترس می شود خیلی خرج زیاد را طلب می کند. ما اهالی را ضرور است که نیروی برق را صرفی و سرشتکارانه استفاده بریم، ثمرناک استفاده بریم و مبلغ برق را سری وقت پرداخت کنیم که تا اینکه انشاءهای نو به نو ساخته و به استفاده دهند و باز هم نیکو احوالی خلق بهتر گردد. ба маълумоти мутахассисони соҳаи барқи вилояти суғд 10 сол қабл истифодаи якшабонарӯзии барқ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 11 миллион киловатт-соатро ташкил медод ва ҳоло ин нишондод як баробар зиёд шуда айни замон ба зиёда аз 22 миллион киловатт-соат расидааст. ба таъкиди мутахассисон, фаъолони ҷомеа ва сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар иҷрои тарҳҳои зарурӣ дар самти энергетика, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва шаҳру ноҳияҳои вилоят амалӣ шуданд, маблағ таҷҳизот истифода гардидааст ва сол аз сол таъминоти аҳолӣ бо барқ беҳтар гардид. аммо бинобар тағйирёбии иқлим, камбориши фаслҳои сол, ки дар кишварҳои ҷаҳон ба амал омадаанд ва табиати кишвари мо, ки тавлиди энергияи сабз аз он вобастагии калон дорад, бетаъсир нест. یعنی معرفت بلند استفاده انرژی از طرف شهروندان امکان میدهد که ما در این جهت موفق شویم. البته تمام تلاش‌های حکومت هم نیست به خاطر آن است که مردم ما به زندگی شایسته رسد. من فکر می‌کنم یکی از عامل‌ها، یکی از قدم‌های مهم رسیدن ما به زندگی شایسته محض با همین هدف سوم و هدف رسیدن به ثبات انرژتیک علاقمند و وابستگی زیست دارد. استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق در آن ظاهر می‌شود که از تجهیزات کم مصرفی برقی استفاده بردن به ضرورت در روز روشن فروزان نگذاشتن چراغ‌های روشن‌دهنده و برای تامین نیاز زندگی استفاده از دیگر منبع‌های آلترناتیوی که وابستگی به نیرو را کم می‌کنند مهم است تا حجم آبانبارها برای استفاده درازمدت ذخیره گردد. ثمرناک و صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق پیشگیری از تلفات عامل کاهش دادن سرباری در نظام انرژتیکی مملکت محسوب می‌یابد. имрӯз 56 нафар фарзандони содиқи ватан ки хизмати ҳарбиро дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба анҷом расонданд ба зодгоҳи худ ҷамоати деҳоти муҷун баргаштанд. ба ин муносибат чорабинии тантанавӣ ва фараҳбахш баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз дар назди қасри навбунёди фарҳанги ҷамоати деҳоти муҷуни ноҳияи деваштеҷ ба муносибати пазироии самимии сарбозоне ки тӯли 2 сол дар ҷузъу томҳои артиши миллии тоҷикистон хизмат намуда сарбаландона баргаштанд, чорабинии хотирмону фараҳбахш доир гардид. дар саҳни бинои қасри фарҳанг 56 нафар ҷавонони далеру шуҷои ҷамоати деҳоти муҷунро ки моҳи октябри соли 2023 ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста имрӯз бо шукргузорӣ аз фазои ободу осоишта хизмати ҳарбиро ба сомон расониданд, падару модарони сарбозон, хонандагони синфҳои 10-ум 11-уми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоати деҳот ва масъулини дахлдор бо муҳаббати бепоён ва самимияти беандоза истиқбол гирифтанд. ҷавонони қавииродаи хизмати ҳарбиро ба итмом расонда дар тан либоси низомӣ худро ҳамчун фарзандони бонангу номуси мамлакат, чусту чолок ва обутобёфта дар назди дигар ҷавонон меҳисобанд, зеро мустаҳкам намудани рӯҳияи низомии сарбозон, ҳифзи ормонҳои абадзиндаи ватандӯстӣ, эҳтиром ба муқаддасоти ватан, ифтихори миллӣ шохаи асосӣ ва
муҳими корҳои тарбиявӣ дар артиш маҳсуб ёфта маҳз дар он ҷо рушду такомул бахшида мешавад. дар идомаи чорабинӣ дар қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти муҷун намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич, собиқадорони ҷангу меҳнат ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ширкат варзида аз ҷумла таъкид гардид ки ҳамасола ҷавонони меҳанпарасту қавииродаи ҷамоати деҳоти муҷун бо амри дилу виҷдон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста нақшаҳои баҳоронаи тирамоҳии даъват ба артишро пеш аз муҳлат ба иҷро мерасонанд. хушбахтона имрӯз низ масъулини ҷамоати деҳоти мазкур аз иҷрои пурраи нақшаи тирамоҳии даъват ба сафи артиш мужда расонда бори дигар исбот намуданд ки шакли корбарӣ ва тарғибу ташвиқи хизмати ҳарбӣ дар миёни аҳолӣ густурда роҳандозӣ гардидааст. боиси фарахмандист ки дар ин чорабинӣ ба 56 нафар сарбоз дар вазъияти тантанавӣ ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич ва ҷамоати деҳоти муҷун тақдим карда шуд. ҷиҳати болидахотирӣ ва хурсандии ширкаткунандагони чорабинии тантанавӣ барномаи рангини консертӣ манзури сарбозони шуҷои ватан ва иштирокдорони чорабинӣ гардид. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, ноҳияи деваштич, ахбор. дар шаҳри душанбе даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ҷараён дорад. дар ин давр 434 довталаб сабқат менамояд. гузориш дар ин хусус. довталабони хурдсоли озмун ки синфҳои 1 то 4-ро дар бар мегиранду дар гурӯҳи аввали довталабони озмун дохиланд, аллакай аз рӯи 4 номинатсия донишу маҳорати худро муаррифӣ намуданд. дар рӯзи 4-уми баргузории озмун довталабони номинатсияҳои хондан ва аз ёд кардани адабиёти бачагона ва осори шифоӣ, адабиёти классикӣ, тоҷик ва ҷаҳон баромад намуда бо маҳорати волои озодбаёнӣ, санъати суханварӣ, забондонӣ, маъникушоӣ, луғатдонӣ ва қироати худ ба суолҳои ҳайати доварон ҷавоб доданд. аз раванди баромади иштирокдорон ва интизорпоии навбат барои баромад дар саҳна маълум мегардад ки онҳо ба озмун омодагии хуб дида бо низомномаи озмун пурра ошноӣ доранд. аз тамоми муаллифоне ки дар низомнома зикр шудааст шеър медонанду онҳоро маънидод менамоянд. ман дар даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар кардани адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоӣ баромад менамоям. баромадам хеле хуб гузашт. ман ба саволҳои камон ҷавоб гардонидам. маро бобоҷонам ва муаллимам ба озмун омода карданд. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классики тоҷик иштирок меварзам. ман соли сеюм аст ки дар ин озмуни бонуфуз рохат мегирам. дар даври вилоят ман сазовори ҷои сеюм гаштам ва боз ҳам аз он ҷо рохат гирифтам. имрӯз ман дар назди доварон баромад кардам ва ба саволҳои онҳо ҷавоб гуфтам. довталабони даври ниҳоии озмунро ки аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мебошанд, омӯзгорон ва волидонашон ҳамроҳӣ мекунанд. дар гурӯҳи якуми иштирокдорон аз ҳар номинатсия 30 нафар довталаб дар 4 номинатсия давоми 4 рӯз аллакай баромад намуд. бо ҳамин навбат ба гурӯҳи хонандагони синфҳои 58 дар номинатсияи адабиёти бачагона ва осори шифоӣ ва синфҳои 5-11 дар 3 номинатсияи дигар расид. дар шаҳри душанбе мусобиқаи байналмилалии оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъбаст гардид. дар ин мусобиқа зиёда аз 250 варзишгар аз 16 кишвари ҷаҳон иштирок намуданд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пас аз як ҳафта рақобат ҷамъбаст гардид. ин чорабинии варзишӣ бори аввал дар шаҳри душанбе баргузор гардида таваҷҷӯҳи васеъи дӯстдорони шоҳмотро ба худ ҷалб намуд. дар мусобиқаи мазкур беш аз 230 шоҳмотбоз аз 16 давлати ҷаҳон иштирок намуда барои касби мақомҳои ифтихорӣ ва зиёд намудани холҳояшон дар радабандии ҷаҳонӣ талош карданд. муборизаҳои зеҳнӣ дар ду гурӯҳ А ва Б дар 3 толори меҳмонхонаи Истиқлол сурат гирифт. ҷараёни нерӯсанҷиҳоро доварони байналмилалӣ аз давлатҳои гуногун ба монанди Русия, Эрон, Озарбойҷон, Узбекистон ва дигар кишварҳо назорат карданд.
مسابقات خیلی با تعداد بالاتر در سطوح بالاتر حتی جهانی میتونه در این کشور برگزار بشه، پتانسیلش رو این کشور داره و من فکر میکنم که در آینده نزدیک شاهد باشیم این مسابقات رو و خیلی میتونه مشوق خوبی باشه برای نونهالان و نوجوانان این کشور که به رشته شطرنج علاقه‌مند بشن. سطح تشکیلی مسابقه خیلی بالا هست. تو این دو تا گروه بازی ها انجام میدن و هر گروه خیلی هم جایزه خوب دارید، هم شرایط خوبی دارید. خیلی نور میگیرن، عنوان میگیرن که سطح بازیش رو ببرن بالا. به نظرم این یکیش از بهترین مسابقه ها جهان است. در گروه А نفران بازی کردند که ریتینگشون از 2200 بال боло است و در گروه Б باشد شخصانی دارای ریتینگی پستر. تاجیکستان را در این مسابقه با شکوه 100 نفر شاهمردباز معرفی کرد که از شماره ذکر شده تنها 4 نفرشان در گروه А حضور داشتند و 96 نفر دیگر باشد در گروه Б اشتراک کردند. مراسم جایزه سپاری جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید با شاهمرد در مهمانخانه هیئت رئیسی برگزار گردید و در آن مسئولین کمیته کار با جوانان کشور، رهبریت فدراسیون شاهمرد تاجیکستان اینچنین دیگر شخصان داخلداری ساحه شرکت نموده از دستگیری به واسطه رهبریت حکومتی کشور و پیشرفت این سمت ورزش ذهنی در سالهای صاحب استقلالی کشور یادآور گردیدند. شرکت کنندگان مسابقه از شورابینی و سطح برگزاری آن راضی به نظر می رسیدند. شاهمرد در تاجیکستان در حال رشد بوده، مخصوصا نورسان و جوانان با آن رغبتی زیاد دارند. حضور شاهمردبازان تاجیک در گروه ب خوب به نظر می رسید و زیاده از 6 نفر در 10 گانه بهترین ها شامل شدند. در گروه مذکور اسلامبек حسینов مقام یکم، محمداللهев محمدیار زینه دوم نمایندگان ازبکستان از آن خود کردند. جای سوم را باشد اکسانا گریاچکینا از روسیه صاحب شد. 4 شاهمردباز تاجیکی در گروه А بودند متاسفانه در 15 نفر بهترین گروه نتوانستند شامل شوند. تا یک روز قبل از جنبست شاهمردباز ما جلالالدین یونوسов در مقام 13 بود ولی باخت او در فینال موصوف را به جای 24 фаровард. Такие турниры дают большой толчок для развития наших шахматистов, для развития шахмат в регионе. Таким образом, наши ребята смогли поднять свои рейтинги, смогли познакомиться с соперниками из других стран, а также смогли, соответственно, набраться опыта и, конечно, продемонстрировать свои навыки, которые они имеют. Несомненно, я считаю, что большая заслуга в этом и тренеров, которых по инициативе Федерации шахмат. بعد 7 روز مبارزه و تلاش بالاخره 3 نفر برتر مسابقه معین شد. مدال برنجی و نقره رانمایندگان روسیه نیکیتا افاناسف و سرگئی دراگالوف با جایزه پولی به مقدار 5 و 8 هزار دلار صاحب شدند. پراناو آنند از هندوستان در برابر قدردانی شدند با 10,000 دلار آمریکایی. اینچنین جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را نیز با خود به کشورش برد. یادآور می‌شویم که مبلغ عمومی جایزه مسابقه 50,000 دلار آمریکایی را تشکیل می‌داد و همه نفران ارزنده در سن و سال مختلف قدردانی شدند. من باری اول است که در کشور شما حضور دارم و تاجیکستان را خیلی زیبا دریافتم. مسابقه که به نهایت خوب گذشت، سطح آن عالی بود و من توانستم با شکست دادن رقیبانم صاحب شاه جایزه گردم و آن را به وطنم ببرم. در صحیفه نوبتی همکارانمان شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. توجه نمایید. بیش از 20 نفر در نتیجه سوختاری بزرگ در یک ولایت پایتخت ارژانتین شهر بوئنوس آیرس آسیب دیدند. ترکش شدید در منطقه صنعتی که در آن محصولات آگروخیمیایی نگاه داشته میشد رخ داده است. آتش به بیناهای همسایه نیز گذشت. در خانه‌های نزدیک نیز تیره‌ها شکسته فرو ریختند. با گفته مقامات جبردیدگان جراحت جدی نگرفتند و به حیات آنها هیچ خطری تهدید نمی‌کند. در منطقه کارمندان پلیس برای معاین کردن سبب‌های سوختار فعالیت دارند. موش‌های لابراتوری پس از یک میسیه 2 هفته‌ای در ایستگاه کیهانی شنچو 21 موفقانه به زمین برگشتند.
кайҳонавардон дар ин таҷриба шароити мутобиқшавиро дар кайҳон омӯхта маълумоти арзишманди таҷрибавӣ ба даст оварданд. ин ширхӯрон барои доштани шабоҳати генетикӣ ба одамон интихоб карда шуданд. онҳо дар тӯли тамоми вақти дар мадор будаашон таҳти назорати доимии видеоӣ қарор доштанд. ҳоло олимон нишондиҳандаҳои рафтори физиологӣ ва биохимиявии онҳоро таҳлил мекунанд то дарёбанд ки бевазнӣ ва муҳити маҳдуд ба онҳо чӣ гуна таъсир расондааст. тибқи маълумоти расонаҳои хабарӣ дар натиҷаи таркиш дар идораи полиси Ноугам дар шимоли Ҳиндустон 9 нафар ба ҳалокат расиданд. гуфта мешавад ки аксари кушташудагон полис ва ҷинояткороне буданд ки маводи таркандаро таҳқиқ мекарданд. дар миёни кушташудагон 2 мансабдори маъмурии маҳаллӣ низ қарор доштанд. ҳамчунин дар натиҷаи таркиш 29 каси дигар захмӣ гашт. таркиш шаби гузашта рух дод, вақте ки коршиносон маводи таркандаи мусодирашударо баррасӣ мекарданд. дар натиҷаи ба амал омадани тӯфони шадид дар қисми ҷанубии штати Калифорния, иёлоти муттаҳидаи Амрико 9 нафар ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилои пешакӣ ҳадди ақал 22 миллион нафар дар натиҷаи тӯфон обхезӣ хисоротҳои гуногун диданд. дар штати Лос-Анҷелес низ сокинони минтақаҳои зери таҳдиди офати табиӣ қарор дошта ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. пас аз зарбаи тӯфон дар минтақа харобиҳои зиёд боқӣ мондааст. ба гуфтаи обуҳавошиносон ҳавои ностувор то аввали ҳафтаи оянда боқӣ хоҳад монд. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.